ассалому алайкум дӯстон азиз, подписчикои муҳтарам, мардуми ютуб, мардуми сарбаланди тоҷик. Дӯстон, имрӯз 13 марти соли 2025 навори мошин мешавад. Имрӯз бардуру дар навори имрӯза чие? Opel Astra F ҳастай бардуру, Mercedes Benz, Daewoo Nexi, Nexi хуб. Хулас як тайга хона ҳам ҳастай бардуру. касе ҳам канал нав омагия меҳмон бошен, агар ҳатман подписатсия кунед. Барои реклама карда метавонед ки ба мо муроҷиат намоед. Дӯстон, фарқ надорад хонаи, мошинаи, заминаи чӣ молу маҳсулоте ҳаст, ами рақами мо ҳаст. марҳамат, муроҷиат намоед. Дар навори оянда мисли ҳамин инсон мегирам, эълонаш мекунам. ба ҳазур бошед, навори имрӯзаро тамошо кунед. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопирёзки Акаи Нозимат тавсия метавем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восиф, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Туркистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудотиёбӣ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. мегзерем ба якум мошини фурӯшӣ бардуру. мошину чие? Opel Astra F дар кузови седан. солаш 1993 айни ҳол дар Ваҳдат қарор дорад. бинед, ана объем моторш 1.6 пур астой, коробкаш механикае бардуру, бензини газай дар кузови седан. дарун салонш тоза ака чихи хитон дидестен. мотор, коробка, ходовош мошине. хулас плюс и боз як сола ҳуҷҷат дора. утилизатсия, техосмотр ҳамаш ровна як солайда. бо нархи сомонӣ 26 000 сомонӣ мега акамон, бо нархи доллар 2376 доллар, бо рубл 205 870 рубл бардуру. марҳамат, ҳолати мошин нағз, состояниш биқагӣ. фақат мошин харо марҳамат кунен, агар харидори аниқ бошен, рафта вождени карданаш бесум мебардуру. як вождени кунен исуси маъқултон шава бигиренаш. деюм эълон мегзарем. эълони димон боз Astra F, яъне ки хеҷибек бардуру. солаш 1993 дар шаҳри Бохтар ба номи Қурғонтепаи имрӯзаи хидмон шербачаҳо дар Бохтарай ин мошин объем моторш 1.6 пур астой, коробка яъни механика, чихе ки дар навор маълумай. солаш 1993 бензин плюс газ, рақама 855 55 35 95 WhatsApp астай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нарх навошам созай 23 000, бо доллар 10103, бо рубл 182 230 рубл. марҳамат, мошин харо. мошини вуроди бад нест, тозае дарун шахтон дидестен. аз бернам маълумай. харидори ҳаққӣ марҳамат куна, мега биёя аз наздик бибина, боз муомила мекунем. мотор шабини чихе тоза ка мошини мойкакаге. 3 миллион мегзарем дӯстон. боз Astra F дар кузови универсал. хулас дар шаҳри Душанбе айни ҳол солаш 1994 28 000 сомонӣ гуфтасе якамон мошина боз муомила карда мешавад. ин барои бизнесменон мақсад қулояда. касе ки бизнесмен аст, аллакай ира фаҳмид худаш, бормора мезани дар пишти мошин мебари савдо. 28 000 бо сомонӣ, бо доллар 10561 доллар, бо рубл 218 000. газ, бензинай, коробка механика, моторш 1.6. рақама акамондагиам занг бизанед ҳатман. 4 миллион мегзарем. Opel Vectra B дӯстон, ира солаш 1997 май. мошина бинед ҳолатша состоянша хитон баҳо бутен чоткак дар навор маълумай чи хеле ҳолатш состоянаш. 25 000 гуфтеса акамон, боз муомила. хулас 10285 доллар. салонша бинед маъқулам шид рости гап. иҷа мотор шайхай хитон намаълумай. газ, бензин дар кузови седан, объем моторш 1.6 пур астой, коробка механика. рақамона 134 00 45 44 WhatsApp аста, метавонед акада муроҷиат кунед. хулас як сол дига ҳуҷҷат бо чит мефура шербача. ходовош 100% тупча кардагай. фақат ҳақиқи харидору занг занамега боз савдо мекунем.
پنجم اعلان میگذاریم. اعلان پنجم اوپل استرا F سالش 1993 در ناحیه پنجکент قرار دارد. یک سیم کم 22000 سومانی $10,010 $171,220 روبل бардор. холи бензине дар кузови хеҷибек аби моторш 1.6 оддӣ коробка яъни механика шербачо. рақамона 128 99 66 22 ватсап аст. акада ҳатман метавонед ки муроҷиат кунед. утилизатсия дорад. техс моторш бучидеге мега. мошина ҳолатш нағзе, фақат хайдори конкретни аз наздик омодаи ваҷдини кунанд махбур шава калитора метавон мега. шашм эълон мегзарем. як тайгар Астра F ира солаш 1997 дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ қарор дорад. дӯстон, гази бензинай дар кузови хеҷибек худаш объем моторш 1.4 кг, коробкаш механика. салон шабиен ҳолати мошин сасянш бад нест. тавроди солаш 97 кӯҳна нест. 35000 сомонӣ $3195 ва $272000 рубл, қариб 273000, 50 рубл кам. рақамона 138 38 44 88 ватсап аст. маромат ки акада занг бизанед. документаш утилизатсия дора. сасянш чоткия мега. нақ надора мошин. тоза навай мойка баровардаги гирифтен бар эълон гузоштемаш. ҳафтум эълон мегзарем. Mercedes Benz C-класс дӯстон дар шаҳри Душанбе мошинчаи раисӣ хулоси гап. солаш 1995 43000 сомонӣ $3927 қариб $4000 бардоро. 334310 рубл. бензин плюс газ дар кузови седан. объем моторш 1.8 фарқ кеста аз мошинаи оддӣ. чашкош умуман варид надора бардоро. хулас чотка кага. техс мотор утилизатсия дорад. 4 баллони нав, мотор, коробка ходови ҳамаш задни мостам 100% ҳатто. чашкош варид надора. боз камтар дигар муомила ҳам дора бардоро. ина марҳамат рақамош 98 90 87 42 ватсап дора. метавонед када занг бизанед рафта як Мерседес ай пеш бинед. мошини раисие. ҳаштум эълон мегзарем. ами эълони ҳаштумона мошини эълоне бардоро. 2003 сол хеле Мерседес шумода бардоро. даи нарх нав айни ҳоли ёфтанш ҳам қиинай бардоро, ҳам кам ёфтай. хулас 2003 дар шаҳри Душанбе мошин. коробкаш неки механикае. бензини холӣ дар кузови седан 42000 сомонӣ. бинен шутка нест. $3834 ва $325890 рубл. объем моторш D, коробка механика. рақамона 102 13 030 ватсап дорад. ҳатман акада занг занед муроҷиат кунед. хулас мошин хишта бо гарантия дора. кузов задагӣ нест. ҳуҷҷатҳо солона. утилизатсия бо дора. мақсади фурӯш ба хориҷа рафтан дар кора мега. нархи арзон, кам тараки дигар боз муомила дора. бинед барзаме ки 40 тамонаги мумкин ки 40 та табитатон бардоро. наҳум эълон мегзарем. эълон неҳмона мошине Mercedes Benz ям C-классе бардоро. солаш 1999 дар Душанбе. бинед хулас бензини холия. мошин тоза. коробка ходовой ҳолаташ коробка автомата бардоро. объем моторш 2.4 дар кузови седан. хулас мошинчаи раисӣ. чотка кардаги моторша бинед чақад тозай. ами ҳай мекунӣ бардор, пушаймон намешай. солаш 1999 60,000 сомонӣ $5430 ва $461640 рубл. рақамона 107 01 01 25 ватсап дорад. плюс ҳама и як сол дига ҳуҷҷат дора. ин чит мефора дига бародар. даҳум эълон мегзарем. боз Mercedes Benz боз C-класс буд дӯстон. солаш 1994 дар шаҳри Душанбе мошинча бо гази бензин, коробка механика дар кузови седан. хулас ҳолати мошин нағз. ягон ҷош кит хурдагӣ нестай. тозаи мошин
коробка механика. Рақам 938888128 дӯстон. WhatsApp дорад. Як рафта аз наздик мошина як проверка кунем бо Исуса ҳай кунем. 34000-аш мега $3106. Бароси 260 чанта меша. 11 миллион мегзарем. Daewoo Nexi соли 2011. Бовар кунем яхин Nexi ча ранги Camry машин худаш. дар шаҳри Навай. Ина марҳамат бародарое ки хеле молодёж неян, мисол хеле машинода ҳавас дорен. Солиш 2011. Объем моторш 1.6 пур астой дар кузов седан. Газ бензинай. Коробкаш механика. 40000 сомонӣ ва $3653. $312791 рубл. Танга пангаш хати ҳисоб карда мондаги мардор бари шумо ки шумо хато накне мақсад. Ака курс боло меброям мефроя, аз ҳамин сабаб боз хатон ҳисоб кунем бор дига. Рақам 968 боз 6870 WhatsApp астай. Маромат кина када занг бизанед. 4 баллони нави пачка зайге. ҳуҷҷату солона утилизатсия ҳаст, кондитсионери ях да гарми алов. 12 миллион мегзарем. Боз Nexi солиш 1995 дар шаҳри Душанбе чорни свет як тайга тонировка чашкинию я мойка игар бикни табъи дилат меша бардар. Бинен. Хулас 14500 сомонӣ нархи карточка кайган. $1325. 113000 рубл. Бензин плюс газ. Кузов седан, объем моторш бошад 1.6 оддӣ. Коробка механика. 900 17 66 боз 66 WhatsApp астай. Акада ҳатман занг бизанед. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Хадовои коробка ҳамаш тупча 100%, яъне 4 баллони навакка чашка лапка кафидагӣ надорад. 13 эълон мегзарем дӯстон. Эълон 13 мон боз Nexi. Боз дар шаҳри Душанбе. Солиш 1996. Бензини газай, кузов седан, объем моторш 1.6 оддӣ, я механика хай, маълума хатонда. Рақам 973 75 94 боз 94. WhatsApp аста, метавонед ки акада занг бизанед. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. 4 баллони нав, аккумулятор нав, 1 соли дига ҳуҷҷат, утилизатсия ҳаста. Мотор коробкаш 100%. 21500 сум, $1964, $1600 168,000 рубл дӯстон. Маромат касе ки ҳами Nexi да ҳавас дошта боша, як аз наздик бибинад. Дар Душанбе машин. Дигари эълон мегзарем дӯстон. Daewoo Nexi солиш 2003 дар шаҳри Душанбе. Заряд манам камондастай. 22500 сомонӣ, $1056 ва 175000 рубл. Боз муомила мекунем мега камон. Газ бензинай, кузов седан, объем моторш 1.6, коробкаи яъни механика. Бинен. 975 99 65 65 WhatsApp астай. Марҳамат занг зада аз наздик рак рафта исубсубажда никнен. Таби дилтон боша бардору. Марҳамат харидор намед. Барои реклама метавонед ки муроҷиат кунед. 15 миллион мегзарем дӯстон. Ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинои канали ютуби Савдо ТВ, мардуми ютуб, мардуми сарбаланди Тоҷикистон. Имрӯз 9 марти соли 2025 сол мо навор кардем бари шумо. Хонаи мо анаи домда қарор дорад. Доми 15 этажа. Хонаи мо дар 9 этаж қарор дорад, дорои 60 метри квадратӣ. дӯстони азиз, нафарое ки аз Душанбе хона хоҳиш кардем, ҳамин хонаи моро бо диққат тамошо кунед, адресоро гӯш кунед, мо шуморо нишон медиҳем. боло тарафи бозори Меҳригон меравад дӯстони азиз, ноҳияи Исмоили Сомониҷа. хоб ин поёнтарак бошад Ашанай. дар инҷа моҳикаи Малика дӯстони азиз. инҷа моҳикаи Малика. хоб доми мо ҳамин домай. дар 15 этажа дом дар 9 этаж қарор дорад, 60 метри квадратӣ. хулас хеле ки дар видео дидесен ҷои обод, ҷои беҳтарин,
тамоми шароитҳош хати муҳайёшдагии хона тамошо мекунем. Навора будиқа тамошо кунен, лайкҳоро бизанен, дар ҳамин канали мо подписатсия кунен. Ман шумода пони хонаҳоро нишон медиҳам. Рафти навора тамошо кунем дӯстон азиз. Мерем тарафи хона дӯстон азиз. Бардорҷони азиз, мо дар 9 этаж қарор дорем. Нигоҳ кунен да. Аз тиреза нигоҳ кунен. Инҷа ноҳияи Исмоили Сомонӣ, пеши Моикаи Малика, болотарак бозори Меҳргон, поёнтарак Ашан. Ҳаминҷа қарор дорем. Ина ҳамин адрес. Қисмати дохили хонаро нишонтон метем. Бо диққат тамошо кунед азиз. Инҷа ҷои лифто, якум, дуюм лифт. Ҳардуш кор мекунад. Мо дар 9 ошиёна қарор дорем. Дом-доми 15 этажа. Хонаи ҳамсояҳо. Анаи хонаи мо. Тамошо кунед. Бисмиллаҳир-роҳманир-роҳим. Хонаҳо ремонти фасони хушрӯи замонавӣ. Холодильник, микроволновка. Хоб. Об дар дохили хона. Телевизори калон. Каталоги зур. Люси фасон. Мебелоша бинен. Ҳамин хонаи мебинен бояд дарҳол савдо карда шава бо нархи дастрас. Ин хонаи мо. Обши масоҳати 60 метри квадратӣ. Метонен амира духона кунен, перегородка бигирен. Бу тарафаш кори харидор дӯстон азиз. Лайко хати поддержка мекунем. Ана инҷа. Ина дӯстон азиз. Душ. Ина об. мошинаи ҷамъшӯи ҳоҷатхона. беҳтарин шароит барои зиндагӣ кардан. касоне ки хоҳиши харидорӣ дорен, фақат занг мезанед аз номи канали ютуби Савдо ТВ. вақти охир ягон сум муомилаи осон мекунам. хоб нархи хона дӯстон азиз $70,000 ба суми тоҷикӣ. мақсад хитом бу бурорен дар рӯи экран бо суми тоҷикшои бурорем. хитом маслиҳат мекунем, ҳамроҳи соҳибон маслиҳат мекунем. ва дӯстон ногуфта намонад ки ҳамин комментариҳои шумо ҷавоб ба кори мо мешавад. оё ҳамин хонаи мо ба ҳамин нарх арзанда ҳаст ё ин ки нестае. ҳатман фикротон дар ҳамун комментария нависонед. чӣ хел мебинед ремонтҳо фасон хушрӯи замонавӣ кардагай, фақат даромада зиндагӣ кардан мондагай. хона, замин, мошин, квартира ягон мол маҳсулот барои фурӯши реклама бошад. агар дар WhatsApp мо роӣ кунен, наворои бояд на рафта видеош мекунем, хитон суръату видеоша роӣ кунен, реклама карда дар кӯтоҳтарин муддат иншоаллоҳ савдо карда метем. Савдо ТВ ки хона видео мекуна, без посредник кор мекунад азиз. чӣ нархе шумо мемонед, ҳамон хел рекламаш мекунед. зинда бошен, сарбаланд бошен. раҳмат ки моро тамошо мекунед. барори кор дӯстон азиз. акнун расидем ба анҷоми барнома. лайкчои бесно фаромӯш намекунем дӯстона. дар ҳамин канал навомагӣ ҳатман подписатсия кунед. барои пешрафти канали мо дастгирии шумо зарур аст дӯстон. барои реклама метавонед муроҷиат кунед. дар навои оянда мисли ҳамисона эълоншо мекунем. боқӣ дар паноҳи худо бошед то наврҳои оянда. худои ёру мададгортон бошад. паноҳтон ба худо дӯстон.